ҳукумати Тоҷикистон созишномаеро тасдиқ кард ки бар асоси он дар шаҳри Самарқанд барои 640 хонанда мактаб хоҳад сохт. Тарҳи созишномаро моҳи марти имсол раиси ҳукумат Эмомалӣ Раҳмон имзо гузоштааст. Тибқи омори расмӣ дар замони Шӯравии собиқ дар Ӯзбекистон 380 мактаби тоҷикӣ амал мекард, аммо дар 25 соли охир шумори ин мактабҳо ба шиддат кам шудааст. Дар оғози соли ҷорӣ агрӯҳ аз тоҷикони Ӯзбекистон низ дар номаи дар нашрияи Овози тоҷик аз камбуди мактабҳои тоҷикӣ дар он кишвар ва ҳамин тавр омӯзгорон шикоят карда буданд. Нусхаи созишнома барои сохтмони як мактаби тоҷикӣ дар Самарқанд рӯзи 14 апрел ба дасти Радиои Озодӣ расид. Тибқи ин санад, ки аз 8 банд иборат аст, тарафи Ӯзбекистон муваззаф шудааст барои сохтмони мактаб замин ҷудо карда, амнияти коргарони тоҷикро дар ҷараёни сохтмон таъмин кунад. Инчунин ширкати масъули сохтмони мактаб аз пардохти гумрукӣ озод хоҳад шуд. ҷониби Тоҷикистон гуфтааст, пас аз анҷоми сохтмон мактабро ба ихтиёри ҳукумати Самарқанди Ӯзбекистон месупорад, аммо дар ин санад, ки бо забонҳои тоҷикӣ ва ӯзбекӣ ва русӣ таҳия шудааст, дар бораи шеваи таълим дар мактаб чизе нагуфтаанд. Тоҷикон дар Ӯзбекистон дар шаҳру вилоятҳои Бухоро, Самарқанд, Намангон, Сурхандарё ва манотиқи дигар зиндагӣ мекунанд. Моҳи январи имсол тоҷикони 5 деҳа дар ноҳияи Бӯстонлиқ вилояти Тошканди Ӯзбекистон бо нашри номаи хостори расидагӣ ба мушкили мактабҳои тоҷикӣ ва камбуди омӯзгорон шуда буданд. Онҳо гуфтанд, ки аз эҳтимоли баста шудани мактабҳои тоҷикӣ ва аз таълим дур мондани фарзандони худ нигаронанд. Дар ин нома инчунин дархост шудааст, ки дар донишкадаи омӯзгории шаҳри Чирчиқ барои омода кардани омӯзгорони мактабҳои тоҷикӣ вилояти Тошканд гурӯҳҳои тоҷикиро андозӣ шаванд. Қаблан дар оғози соли ҷорӣ дар факултаи филологияи Донишгоҳи давлатии Фарғонаи Ӯзбекистон гурӯҳи тоҷикӣ таъсис дода шуда буд.